کارکنهای جمهوریوی راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабарҳо манзури шумо менамоем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. паёми шодӣ, паёми баҳор ва рамзи зиндагии ҷовидона. наврӯз ҷашни қадимаи ниёгон, рамзи бедории табиат ва оғози саҳифаи нави зиндагӣ. истиқболи шоистаи ин ҷашни ниёгон дар кишвар. созандагӣ, нишони бедории миллат ва оинаи пешрафти давлат. тоҷикистон имрӯз бо қадамҳои устувор ба сӯи фардои ободу шукуфон равона аст. ҳар хишт саҳм дар бунёди ватан ва ҳар амал қадам ба сӯи рушди устувор. либоси миллӣ ҷузъи ҷудонопазири фарҳанг ва ҳуввияти миллати тоҷик. бо заҳмати дастони моҳири занони ҳунарманд, матто ба офаридаи зебо мубаддал мегардад. гулдузӣ ва нақшунигорҳо бошанд, таъриху анъанаҳои деринаи моро бостоб мекунанд. тарғиби либоси миллӣ дар кӯлоб. ҳифзи муҳити зист масъулияти ҳар яки мост. табиати нотакрори тоҷикистон сарвати бебаҳо ва ифтихори миллат. ниҳолшинонӣ қадами устувор ба сӯи муҳити сабз, ҳавои тоза ва зиндагии солим. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе даъвати ҳафтум таҳти роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. имрӯз дар пойтахти мамлакат иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе даъвати ҳафтум таҳти роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. дар кори иҷлосия муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, корхонаву муассисаҳои шаҳрӣ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои маҳаллии мақомоти марказии ҳокимияти иҷроия ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар оғоз вакилон котиботи иҷлосияро интихоб намуда, масъалаҳои рӯзнома ва тартиби кори онро тасдиқ намуданд. нахуст оид ба интихоботи вакилон ба маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе ва тасдиқи ваколати вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе аз ҳавзаҳои интихоботии рақамҳои 2 ва 21 гузориши раиси комиссияи шаҳрии интихобот шунида шуд. дар идомаи маҷлис вакилон ваколати вакилон аз ҳавзаҳои интихоботии рақамҳои 32 ва 47-ро пеш аз муҳлат қатъ карданд. бинобар ин бар ивази вакилони хориҷшуда дар ҳавзаҳои интихоботии рақамҳои 32 ва 47 санаи 20 майи соли 2026 интихобот муайян гардида комиссияи шаҳрии интихобот таъсис дода шуд. сипас рафти иҷрои барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 дар шаҳри душанбе ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар ин соҳа мавриди баррасӣ қарор дода шуда. вобаста ба он муовини раиси шаҳри душанбе гузориш дод. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовини якум, муовинони раиси шаҳри душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳр ҷиҳати вусъат додани корҳо дар самти татбиқи босамари нақшаи чорабиниҳои барномаи мазкур дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ҳамчунин таъкид гардид ки барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар ҳама бахшҳои иқтисоду хизматрасонӣ, ҷалби қарзҳои имтиёзнок барои фаъолияти соҳибкорӣ ва ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ, ҷавонону занони бекор ба рушди ҳунарҳои мардумӣ тамоми имкониятҳои мавҷударо сафарбар намоянд.
وکیلان در ادامه تطبیق برنامه رشد تربیت جسمانی و ورزش در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2022-2026 در شهر دوشنبه و رفت اجرای نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه در این سمت را محاکمه نموده. وابسته به این مسئله حسابات معاون رئیس شهر دوشنبه شنیده شد. محترم رستم امامعلی در این رابطه با معاون رئیس شهر دوشنبه سرپرستی ساحه یکجا با رئیسان ناحیه‌های شهر دوشنبه و ساختارهای دخلدار دستور دادند که جهت اجرای با صفت برنامه و نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه در سمت سیاست دولتی تربیت جسمانی و ورزش، جلب بیشتر ساکنان به طرز حیاتی سالم و رشد ورزش کسبی چاره‌های مشخص اندیشند. همچنین دستور داده شد که در همکاری با ساختارهای دخلدار برای تربیت درست ورزشکاران و دریافت چهره‌های نو و با استعداد از تمام امکانیت‌های مهیا گردیده استفاده نمایند. وکیلان همچنین یک قطار قرارهای قبول نموده رئیس شهر دوشنبه را در مسئله کادری و دیگر ساحه‌های مهم شهرداری بررسی و تصدیق نمودند. در جنبه کار اجلاسیه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی حاضرین را به مناسبت فرارسی عید سعید فطر و جشن بین المللی نوروز تبریک و شادباش گفته اظهار باوری نمودند که مردم سربلند پایتخت با برگزاری کارهای سازندگی و آبادانی بهر باز هم آباد و زیبا گردانیدن پایتخت عزیزمان و پیش از همه در سطح شایسته تجلیل نمودن جشن عمومی ملی 35 سالگی استقلال دولتی صحن ارزنده خود را می‌گذارند. با همین اجلاسی پنجم مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه دعوت هفتم کار خود را انجام داد. در شهر دوشنبه فوروم پنجم بین المللی نوروز دوشنبه محور رابطه‌های فرهنگی و سیاحی برگزار گردید. فوروم مذکور با تحکیم رابطه‌های فرهنگی، رشد سیاحی و معرفی ارزش‌های ملی تاجیکانه مساعدت نموده به ترغیب ارزش‌های فرهنگی نیوگان اهمیت مهم می‌گذارد. گزارش اهل دین شهاب‌الدین و بهادر قربانزاده در این خصوص. با مقصدی به تحکیم رابطه‌های فرهنگی، رشد سیاحی و معرفی ارزش‌های نوروز در عرصه بین‌المللی، فوروم پنجم بین‌المللی نوروز دوشنبه محور رابطه‌های فرهنگی و سیاحی برگزار گردید. در فوروم معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان دلربا منصوری، نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، وزارت و اداره‌ها، نمایندگان کورپوس‌های دیپلماتی، مهمانان خارجی، کارشناسان و محققان، راهبران شرکت‌های سیاحی اشتراک نمودند. تاکید شد که برگزاری چنین همایش‌های بین‌المللی با تحکیم رابطه‌های فرهنگی و سیاحی معرفی ارزش‌های ملی تاجیکان مساعدت می‌نماید. با تشبث بین‌المللی تاجیکستان از جمله جهانی گردیدن جشن نوروز و پیشنهاد تأسیس مرکز بین‌المللی نوروز برای حفظ و ترغیب ارزش‌های فرهنگی نیوگان اهمیت بزرگ دارد. نوروز در تاجیکستان واقعا به همه نکته این آداب و رسوم اهمیت داده و همه چیزهایی که ما در ایران شاید به چشم ما نمی آید ولی اینجا به کوچکترین چیزهای آداب نیاکان آریایی اهمیت داده و آنها رو سپاس می دارند و سعی می کنند که به نحو احسن این ایام را نگه بدارند و به نسل‌های آینده هم تحویل بدهند و بسیار بسیار خوشحالم از این که میبینم در کشوری هستم که به رسوم آریایی اهمیت میدن و واقعا نوروز در اینجا به نظرم به هر ایرانی و هر آریایی که باشه خیلی خوش میگذره و دوست دارم که هر آریایی در هر جای دنیا که باشه در این ایام در بین ملت تاجیکستان باشه و با شادی هم این ایام رو برگزار کنیم. فوروم مذکور همچون منبری مهمی مکالمه برای کشورهای حوزه نوروز خدمت نموده و گسترش رابطه‌های دوستانه، تبادل تجربه و جلب سیاحان به تاجیکستان مساعدت می‌کند. اینچنین از جانب حاضرین ابراز گردید که فوروم بین‌المللی نوروز دوشنبه محور رابطه‌های فرهنگی و سیاحی در ایام تجدید جشن بین‌المللی نوروز برگزار گردیده با یک پلتفرم مهم مکالمه فرهنگ‌ها و تحکیم همکاری‌های بین‌المللی تبدیل یافته است. اظهار اطمینان کرده شد که نتیجه‌های فوروم با تحکیم رابطه‌های فرهنگی و سیاحی جلب بیشتر سیاحان به شهر دوشنبه و معرفی امکانات‌های سیاحی تاجیکستان در عرصه بین‌المللی مساعدت خواهند کرد. نوروز همچون برند مهم سیاحی می‌تواند در معرفی بیشتر کشور در عرصه بین‌المللی نقش کلیدی بازد.
зимни форум инчунин иштирокдорон вобаста ба мавзӯъҳои наврӯз меросбари сунъатҳои миллӣ аз оинаҳои мардумӣ то рушди сайёҳӣ ҷаҳонишавии ҷашни байналмилалии наврӯз аз таърихи наврӯзи байналмилалӣ эмомалии раҳмон эҳёгари наврӯзи бостонӣ наврӯз ҷашни дӯстию рафоқат наврӯз ҳамчун омили рушди робитаҳои фарҳангӣ ва сайёҳӣ маърузаҳо пешниҳод гардид. дар фарҷом баёнияи форуми панҷуми байналмилалии наврӯзи душанбе меҳвари робитаҳои фарҳангию сайёҳӣ қабул гардид. наврӯз яке аз ҷашнҳои кӯҳанбунёди суннатии миллати тоҷик буда таърихи беш аз 6000 сола дорад. бо шарофати саъю талошҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз, ин ҷашни аҷдодӣ дар арсаи байналмилалӣ ҷойгоҳи арзанда пайдо намуда, ҳамчун мероси гаронбаҳои фарҳанги башарият эътироф гардид. бо талошу ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Наврӯз мақоми ҷаҳонӣ касб намуда дар сатҳи байналмилалӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. гузориши ҳамкоронамон. тоҷикистон ватани наврӯз аст. таҳти ҳамин унвон имрӯз дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор гардид. таъкид карда шуд ки наврӯз ҳамчун рамзи эҳёи табиат, навсозии зиндагӣ ва ҳамбастагии мардумон дорои арзишҳои баланди маънавӣ буда дар фарҳанги миллати тоҷик ҷойгоҳи хос дорад. дар замони истиқлоли давлатӣ наврӯз ба сифати ҷашни миллӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардида, бо ибтикори президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалӣ касб намуда, тибқи қарори Созмони Милали Муттаҳид ҳамасола 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии Наврӯз таҷлил мегардад. дар идома иштирокчиён дар мавзӯъҳои ҷашни Наврӯз дар дарозаи таърих, тасвири баҳор ва Наврӯз дар ашъори шоирони классик ва дигар мавзӯъҳо маърузаҳои илмӣ баромад намуданд. иброз гардид ки Наврӯз дар тӯли асрҳо ҳамчун унсури муҳими фарҳанги миллӣ ва омили муттаҳидсозандаи мардум нақши муҳим бозидааст. инчунин Наврӯз дар эҷодиёти шоирони классик ҳамчун рамзи зебоӣ, эҳё, покӣ ва оғози зиндагии нав васеъ инъикос ёфтааст. баргузории чунин чорабиниҳои илмӣ ва таҳкими эҳсоси ватандӯстӣ, ҳифзи мероси фарҳангӣ ва тарғиби арзишҳои умумибашарӣ мусоидат менамояд. имрӯз дар маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни фархундаи Наврӯз бо шаҳомати хос баргузор гардид. дар чорабинии намояндагони Вазорати маориф ва илм, омӯзгорон, тарбиятгирандагон ва волидон иштирок намуданд. чорабинӣ бо дидани корҳои ҳунарии тарбиятгирандагони марказ оғоз гардид. дар намоишгоҳ эҷодкории хонандагон, аз ҷумла ҳунарҳои дастӣ, нақшу нигорҳои миллӣ ва корҳои бадеӣ ба маъраз гузошта шуд. намоишгоҳ инчунин рамзи таҷлили Наврӯз, варзишҳои фарҳангии он дар ҳаёти насли наврасро инъикос менамуд. зимни баргузории чорабинӣ масъулин иброз намуданд ки Наврӯз барои мардуми тоҷик рамзи эҳёи табиат, муттаҳидӣ ва умед ба ояндаи нек мебошад. он таърихи кӯҳан дорад ва бо суннатҳои ниёгон, қадршиносии табиат, эҳтиром ба меҳнат, оила ва арзгузорӣ ба ҳамдигар пайваста аст. ин чорабинӣ собит намуд ки Наврӯз дар муассисаҳои таълимӣ на танҳо ҷашни фарҳангӣ, балки макони тарбияи маънавӣ, эҷодӣ ва ҷисмонӣ барои насли наврас мебошад ки ба рушду таҳкими нерӯи зеҳнӣ, маънавӣ ва иҷтимоии ҷавонон мусоидат мекунад. барномаи фарҳангӣ аз ҷониби тарбиятгирандагони марказ пешниҳод шуд. дар барнома рақсҳои миллӣ, шеърҳои бадеӣ ва сурудҳои суннатӣ иҷро шуданд. намоишҳои консептӣ ифодагари фарҳанги ғании мардуми тоҷик ва суннатҳои ниёгон буданд. ҳар як рақс ва суруд рамзи Наврӯз ва арзишҳои он, аз ҷумла эҳтиром ба табиат, меҳнат ва ҳамдигар буданро инъикос намуд. ин чорабинӣ ба насли наврас имкон дод ки бо ҷузъиёти фарҳанги миллӣ ва суннатҳои наврӯзӣ аз наздик ошно шаванд ва қадри онро шиносанд. дар интиҳо ғолибони мусобиқаҳои варзишӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. таҷлили Наврӯз ва қадршиносии иштирокчиён дар мусобиқаҳои варзишӣ нишон медиҳад ки ҷашн на танҳо фарҳангӣ, балки василаи ташаккули нерӯи ҷисмонӣ ва риояи одобу тартибот дар кӯдакон ва наврасон низ мебошад.
тамоми расму оини тоҷикони кӯҳистони бадахшон аз умқи таърих манша гирифта бо таърих робитаи қавӣ доранд. ҷашни наврӯзи бӯстониро мардуми кӯҳистон хидираъём яъне ҷашни бузург меноманд ва пеш аз он ҳам дар ҳудуди вилоят оинҳои дигари хурди баҳорӣ арзи астӣ мекунанд ки аз омади ин фасл дарак медиҳанд. мардуми вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҷашни аҷдодии наврӯзи оламафрӯзро аз рӯи оинҳои покизагӣ баровардани ҷиҳози хона ба берун оғоз мекунанд. нахуст курпачаи сурх ба берун бароварда шуда соҳибхоназан 3 бор ба болои болишти сурх орд мепошад. орд ё бунд хусусияти хоси худро дошта ба хонадон сафову пирӯзӣ ва хушбахтиро ато менамояд. баъди поку тамиз намудани хонаву дар, хурду бузург ба тан либоси зебои ҷашнӣ намуда бо таомҳои суннатӣ ба ҷашнгоҳ раҳсипор мегарданд. пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ наврӯзи аҷамро байналмилалӣ эълон карданд ва имрӯз дар ҳар гӯшаву канори ҷумҳурии азизамон иди наврӯз бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад ва ҳар як ид ҳар як ҷашнвора дорои хусусиятҳои ба худ хос мебошад ва яке аз хусусиятҳои асосии иди наврӯз ин соманак мебошад. ва имрӯз мо дар ҷамоати мирзоҷон ширинҷонов қарор дорем. ҳамаи сокинони ҷамоати мирзоҷон ширинҷонов наврӯзи аҷамро бо як тайёрии ҳаматарафа таҷлил карда истодаанд. яке аз суннатҳои неки мардуми боми ҷаҳон ин риояи бозиҳои наврӯзӣ ба мисли тухмҷанг, лаш, санҷак, аловпарак ва чандин намуди дигар ҳисобида мешаванд ки дар рӯзи ҷашн онҳоро бо самимияти хоса риоя менамоянд. мардуми фарҳангдӯсти бадахшон бо риояи тамоми суннатҳои қадима рӯзи наврӯз ё худ хидирайёмро то бегоҳӣ ҷашн мегиранд. кӯдакон барои идомаи рӯзи наврӯз аз боми хона рӯй мо партофта шеъри наврӯзиро қироат менамоянд ва ҳар чизеро ки дар ин рӯз аз соҳибони хона талаб менамоянд он ба ҷо оварда мешавад. расму оини наврӯзӣ ки дар минтақаи боми ҷаҳон аз замонҳои қадим арзи ҳастӣ доштааст аз байн рафт. то кунун ин суннатҳои қадимаву миллии сокинони кӯҳистони бадахшон миёни мардуми вилоят роиҷ мебошанд. дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 шаҳри норак бо иштироки кормандони шуъбаи маорифи шаҳр, омӯзгорон ва хонандагон ҷашни наврӯзи оламафрӯз бо риояи расму оинҳои ҷашни миллӣ хушухотирмон таҷлил карда шуд. дар гӯшаҳои алоҳида оростани хони пур аз нозу неъмат ва хӯрокҳои миллӣ аз он башорат медиҳад ки бо шарофати соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон барои таҷлил намудани ҷашнҳои миллӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ибтикороти судманд рӯй кор омадааст. наврӯз аз зумраи он ҷашнҳои фархунда ба шумор рафта бо қадами муборакаш ба ҳар хонадон фараҳу шодмонӣ ато менамояд. иброз гардид ки шукӯҳу тантанаҳои наврӯзӣ гувоҳӣ аз он медиҳад ки давлат ва ҳукумати мамлакат ба рушди фарҳанги миллӣ ва эҳёи суннатҳои бостонӣ арҷ гузошта барои пойдорӣ ва боз ҳам ғанӣ гардонидани он пайваста иқдом менамоянд. тамоми оинҳои ниёгони наврӯзӣ сарчашмаи бузурги ахлоқию тарбиявианд ва метавонанд наслҳоро ба садоқату вафодорӣ, бунёдкориву созандагӣ ва зебопарастӣ ҳидоят намоянд. наврӯз дорои хусусиятҳои ба худ хос мебошад. одамон пеш аз ид хонаҳояшонро тоза менамоянд ва занҳо бо пухтани таомҳои миллӣ машғул мешаванд. дар давраи истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон наврӯз шукӯҳу таҷаллои тоза пайдо намуд ва мо тоҷикон ин ҷашнро ҳамчун мероси муқаддастарини ниёгонамон ва ҷашни покию зебоӣ дар фазои истиқлолу ваҳдат бо шукргузорӣ аз суботи ҷомеа таҷлил менамоем. бо омадани фасли баҳор табиат зинда гардида бо рангорангии хеш ба кас илҳоми тоза мебахшад. бо назардошти ин аҳли ҷамоатчигии шаҳраку деҳоти ноҳияи қубодиён фасли баҳору иди наврӯзи хуҷастапайро шукӯҳмандона ва дар фазои идона истиқбол менамоянд. дар ин рӯз сокинон бо пухтани таомҳои гуногуни миллӣ, шеъру сурудхонӣ, намоиши маҳсули ҳунару ба барнамудани либосҳои миллӣ